мо дар ҳаёт як бор зиндагӣ мекунем. Бисёриён метавонанд ки айбиси ва ғайбат мекунанд, ҳар чӣ мегӯянд, локин як бор ҷаҳонро бо чашми ман бинед, як мо он чизе ки дар дил дорем бигзор на ҳамаш 100% шавад, ҳаҷами 50%аш он чизе ки орзу дорем бояд мо амалӣ кунем. Решаи дарахт дар як ҷо бисозем. Ина дӯстони азиз, мақсади гуфтани ман, мақсади ҳамаи ин контентҳои ман дар чист? Бародарони азиз, мо дар ҳаёт як бор зиндагӣ мекунем. Набояд ҳамеша дар ғам ғусса бояд қарор гирем ва он чизе ки моро держит мекунад, он чизе ки моро медорад аз он баромада натавонем ки решаи дарахт дар як ҷо бисозем. На, мо дар кор омадем, майлаш кор мекунем, дар ғариб ҳастем, майлаш ғариб ҳастем, локин мо ҳамеша побанди як ҷо нестем. Мо ихеле неста ки фақат ин фон мо алиш шавад ва дил мо ранги санг шавад. На, бояд барои худмон вақт ҷорем. Чӣ тавр одам ҳастем ки дар ҳаёт як бор зиндагӣ мекунем, он чизе ки дар дил мо наметавонем, майлаш медонам зиндагӣ ҳар инсон ҳар гуна аст, но як шарту шароите кардан дако ки он чизе ки дар дил дорем бигзор на ҳамаш 100% шавад, ҳаҷами 50%аш он чизе ки орзу дорем бояд мо амалӣ кунем, мо бояд ҳаракат кунем. Бисёриён метавонанд ки айбиси ва ғайбат мекунанд, ҳар чӣ мегӯянд, локин як бор ҷаҳонро бо чашми ман бинед, як бор. Ман ранги шумо нестам ки дар як ҷо бишинам, хеле чӣ кунам, хеле ягон развитие накунам, ягон чӣ накунам. Медонам ман ранги дигарҳо сум надорам, ранги дигарҳо дар ягон ҷо нестам, ягон бой, ягон миллионер нестам, локин як ҳаёт дорам, он чизе ки дилам мехоҳад ба ғайр аз гуноҳ ҳамон корро мекунам. Ман як бор зиндагӣ дорам, орзуе ки дорам онро амалӣ мекунам ва роҳ ба сӯи орзуям ҳамеша ҳаракат мекунам. Бояд ҳамин тавр зист, бояд мард зист, мард бояд аз ин дунё рафт. Дар ин дунё бояд мо як ному нишоне монем ки аз худмон баъд аз сари мо гӯянд ки ҳамин чиз мо, яъне ки мероси абадӣ мо. Ин контентҳое ки ман карда истодаам, худо иншоалло ҷонмона зиёд кунад, умромона зиёд кунад. Ман анами контентҳое ки дар ютуби Тоҷикистон ҳаста, ин хеле мотиватсия, хеле чизо рӯҳ баландкунӣ ҳаста, ин чизро ман давом медиҳам, боз ҳаракат мекунам. ва локин бародари азиз, ман гуфтитиро гӯш намекунам. Ман як ҳаёт дорам, як бор. Чуноне хеле нишон медиҳам ки бигзор ғайбат кун, гуноҳи ман реза, ман ба пеш равам. роҳ ба сӯи орзуҳо.